Винисиус Жуниор метавонад Неймарро дар Ал-Ҳилал иваз намояд. Реал дар ин бора чӣ фикр дорад? Ғалабаи Испания аммо бо ҷароҳати Ламин Ямал. Мухлисони Барселона дар ғазабанд. Криштиану Роналдуро дар мунтахаби Португалия манъ карда намешавад. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Муҳаммад Гаиров. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба зур шунед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳо дар ҷои миллатҳо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Дар бозии севими даври Лигаи Миллатҳои УЕФА тими Испания бо ҳисоби 1-0 бар тими Дания ғалаба кард. Ягона голро Мартин Субименде дар дақиқаи 79 зад ки ин ба Испания 3 хол ва пешсафӣ дар гурӯҳи 4 бо 7 хол пас аз 3 давр дод. Тими Луис де ла Фуэнте дар ҳолати хуб ва устувор қарор дорад. Ҳоло Испания дар 18 бозии охирини расмии худ мағлуб нашудааст ки аз онҳо 16 ғалаба ва 2 мусовӣ мебошад. Охирин бохти онҳо дар моҳи марти соли 2023 вақте ки онҳо дар муқобили Шотландия дар интихоботи чемпионати Аврупо мағлуб шудан рух дод. Аз он вақт ин ҷониб Фурияи Сурх на танҳо Лигаи Миллатҳоро ба даст овард, балки дар Евро 2024 низ пирӯз шуд. Аммо як мушкилоте низ вуҷуд дошт. Ламин Ямал, яке аз бозингарони ҷавони умедбахши Барселона, дар пои чапаш мушкилот пайдо кард ва дар дақиқаи 93 иваз шуд. Ҳолати Ямал баъд аз бозӣ нигаронкунанда буд. Ӯ аз майдон лангида баромад ва пас аз бозӣ низ бо душворӣ роҳ мегашт. Ташхиси ниҳоии футболбози 17-сола баъд аз муоинаи иловагӣ маълум хоҳад шуд. Бо вуҷуди ин бозӣ бозам қудрат ва ҳамбастагии тими Испанияро нишон дод ки ба сӯи қуллаҳои нав пешрафт мекунад. Бозиҳои оянда низ ваъда медиҳанд ки шавқовар хоҳанд буд, махсусан бо назардошти наздик будани натиҷаҳо дар гурӯҳ. Испания идома медиҳад ки сатҳи баланди бозиро нишон диҳад ва кӯшиш мекунад ки мавқеи худро дар арсаи байналмилалӣ нигоҳ дорад. имрӯз дастаи мунтахаби Португалия дар маркази диққат қарор дорад ки дар Лигаи Миллатҳо натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. Зери роҳбарии мураббӣ Роберто Мартинес даста бар тими Лаистон бо ҳисоби 3-1 ғалаба кард. Пештар Португалиё Хорватияро 2-1 ва Шотландияро 2-1 мағлуб карданд ки ба онҳо имкон дод дар гурӯҳи худ бо 9 хол ҷои аввалро ишғол кунанд. Бояд махсусан ба бозии Криштиану Роналдо ки 39 сол дорад таваҷҷӯҳ кард. Ӯ дар ҳар яке аз ин бозиҳо як гол зад. Ин ғалаба барои ӯ инчунин ҷашнӣ шуд, садумин дар бозиҳои расмӣ барои дастаи Португалия ки ин дастоварди таърихӣ аст. Илова бар ин, ӯ бо Серхио Рамос дар шумораи ғалабаҳо бо назардошти бозиҳои дӯстона баробар шуд ва ба 131 ғалаба расид. Баъди бозӣ бо Лаистон Роналдо эҳсосоти худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишт ва аҳамияти ин ғалабаро таъқид намуда барои дастгирӣ ба ҳама ташаккур гуфт. Дар пеш бозии ҷавобӣ бо тими Шотландия 15 октябр баргузор мешавад. Даста дар ин мусобиқа бо эътимод пеш меравад ва дидани муваффақиятҳои минбаъдаи онҳо ҷолиб хоҳад буд. Винисиус Жуниор ки яке аз футболбозони беҳтарин ва умедбахши замони мо ба ҳисоб меравад, боз дар маркази овозҳои трансферӣ қарор гирифтааст. Ин дафъа таваҷҷӯҳ ба самти Арабистони Саудӣ равона шудааст ки клуби пурқуввати Ал-Ҳилол омодааст ҳамаи кори лозимаро анҷом диҳад то ситораи мадридии Реалро ба даст орад. Овозҳо дар бораи эҳтимоли гузариши Винисиус ба Ал-Ҳилол нашр мешаванд, сарфи назар аз он ки дар шартномаи ӯ бо Реал маблағи калони 1 миллиард евро нишон дода шудааст. Роҳбарияти клуби Саудӣ ба назар мерасад аз ин гуна монеаҳои молиявӣ натарсидаанд. қарори онҳо метавонад бозам устувор шавад агар онҳо қарор кунанд ки шартномаро бо Неймар ки ояндаи ӯ дар клуб номуайян аст дароз накунанд. Винисиус ки дар мавсими кунунӣ дар 9 бозии премера 4 гол зада ва 4 партофти голӣ кардааст, худро ҳамчун яке аз бозингарони асосии Реал нишон додааст. нақши ӯ дар бозии даста хеле муҳим аст ва ӯ яке аз довталабони асосии гирифтани тӯби тиллоӣ дар соли 2024 мебошад. Аммо сарфи назар аз ин овозҳо Реал Мадрид ором мемонад. Клуб бовар дорад ки Винисиус ки ҳамагӣ 24 сол дорад, ният дорад дар пойтахти Испания бимонад. Онҳо боварӣ доранд ки футболбози ҷавони бразилӣ рушди худро дар ҳайати Лос Бланкос идома медиҳад ва вафодории ӯ ба клуб шубҳа намекунад. Дар ҳамин ҳол Винисиус аз мушкилоти хурди саломатӣ барқарор шуда барои бозгашт ба майдон дар бозӣ бо Селта Виго омодагӣ мебинад. Ин бозӣ барои ӯ имконияти навбатӣ барои нишон додани маҳорати худ ва тасдиқи мақоми худ ҳамчун яке аз
беҳтарин бозингарони замони мо хоҳад шуд. таваҷҷӯҳи Ал-Ҳилол ба Винисиус танҳо аҳамият ва таъсири ӯро дар ҷаҳони футбол нишон медиҳад. савол дар он аст ки оё клуби Арабистони Саудӣ метавонад чизе бештар аз маблағи калони пулӣ пешниҳод кунад то ӯро барои тарк кардани футболи Аврупо ва оғози як боби нави карьераи худ қонеъ гардонад. ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.